ассалому алайкум дӯстон, бародарон ва ҳаводорони сомонаи тур. Мо имрӯз дар молбозори рахти қарор дорем ва мо мехоҳем ки ба шумо нархҳои молҳоро гуфта бароем. ҳозир мана бародарон як сар гови гӯсаладор барои шумо пешниҳод мекунем. Чанд маки? 20,000 муомила дора дастсафка. 20,000 сомон муомила дора бо дастсафкам дошта ина гӯсалаш. Не пистони говако. Пистоншам пистони нағзам, пистони ганда нест. Чанд хашир мекака? 10 тиши гаранти дошта бародарон. ина бародарон 19 муомила дора. Як сар гови гӯсаладори дигар 19,000 сомон муомила дора. Сеюм гӯсалаш айна пистоншам пистони нағза бародарон. Гова пушт. ина бародарон. ина бародарон пеши гов. Гови нағза бародарон. мана бародарон як сар гови гӯсаладори дигар. инако чанд вака? 19 сум муомила дора мегана. ҳар қафои гов бародарон. пистоншам пистони ганда нест. ина гов. ана бародарон. ана бародарон як сар гови буғузи дигар. ина бародарон. гови нағза, гови ёша. чандум зоша ка? чандум гӯсалаша? чорум гӯсалаш бародарон. ина чанд сум мекша ка? чанд сум мекша? 16,000 сомон муомила дошта бо бародарон. ина